талбандаам аму талбидесам бароям беморӣ расм ҷамъ кистам. Бале бародару, ман талбандаам. Партияни ягонсуни партиянам ба аму мусафиди бечорара ҳеҷ гап надора. Бале, мара талбанда бигир, ман талбанда. Ман саҷони худо қабулай. не бародару, кадоми як дақиқа кадоме ки бовар надорӣ ҳастай ҳамун номерош да ҳастай WhatsApp занг бизане бифаҳме ҳоҷи дар номерои телефонам ҳоҷи занг зеста овоз гум шидеста. биёям ҳоҷира як вардорум ку чӣ мегӯям ҳоҷи Рамазонҷон мебурорам ҷабе. Аллоҳ нигоҳбон то боша ҳамушти панҷаремо данҷа. Иншаллоҳ. Бародарои ман. Ман талбанда 50 рубли партиян мардак борӣ. Ба хотири Аллоҳ 50 рубли партиян амуг мусафеда иншаллоҳ ки савоб мегирен иншаллоҳ. ҳами сера оно ҳами як берим рӯи 10 рубл 100 рубл да ова мегирӣ ҳаму ова як хайр ки як доб кунам ҳоҷи. илтимос ҳоҷиҷон нести даҷа дар номром занг наза ки чӣ шидестай. биё охид бошӣ. намҷа кадоми мисол ҳарчи нависесе бародаро ма бо мегӯм фактати гап бе факт гап назане ҳамин кадоме ки факт дорӣ гап нест бародаро. ё биро иҷа гап за бигӯ ки ту фалон ҷода фалон ошибка кадай ма бигӯм ҳо бародар ҳазор раҳмат бе факт гап на ҳамин ҷода намедонам ҳамин ҷода нависага ҳоҷи охи ку нести ҳоҷиҷон нести бародар нести ҳоҷи. роҳи кунда ма вардормад ма чӣ хел вардорм тиҷа та номром занг зестай бародар овоз вай шидестай бародаро. бале